муяссар нагардиданд. пушти нарзишҳои воло ҳазорҳо ҷонӣ бохта, манзилу макони хароб гашта, дилҳои бирёну ашки хунчакони пиронсолону ятимон корномаю заҳматҳои фарзандони содиқу бароманди миллат меистанд. маҳз ҳамин хотираҳои талху дастовардҳои оламшумули солҳои охири кишвар ин муқаддасотро барои мо боз ҳам азизтару шарифтар мегардонанд. мутаассифона бархе аз тангназарӣ, бухл, нотавонбинию курдилӣ бо хислату табиати ақрабсифати худ пайваста ҷон мекунанд ки дастовардҳои даврони истиқлолро сарфи назар созанд. волояти қонун ва тартиботи ҳуқуқиро халалдор сохта, дар ҷомеаи кишвар тухми дасиса, иғвою нифоқро аз нав бикоранд. чунин кирдору ҷиноятҳои зидди миллӣ вақтҳои охир дар шаҳри хорухи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба ҳукми анъана даромада истоданд ва таҳрикдиҳандаи онҳо ҳамеша саркардаҳои гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ мебошанд. ҳамон гурӯҳҳое ки ба хотири сулҳу суботи ҷумҳурӣ зери хатар нагузоштани ҳаёти сокинони шаҳри хорух чандин дафъа нисбаташон аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва ниҳодҳои қудратӣ гузашту бахшиданҳо раво дида шуд. онҳо бошанд чунин иқдомоти наҷибонаро танҳо ва танҳо аз даричаи фаҳмиши мафкураи ҷиноятӣ, бемаърифатӣ ва бадахлоқии хоси олами ҷиноятӣ пазируфтаанд. яке аз ин саркардаҳои гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии шаҳри хорух, Мамадбоқиров Мамадбоқир Карамалишоевич, соли тавлидаш 1963, зода ва истиқоматкунандаи шаҳри хорух, маҳаллаи Бархорух, кӯчаи Иҷубов, хонаи 59 мебошад. номбурда табиатан шахси иғвоангез ва моҷароҷӯ буда, гурӯҳи муташаккили ҷиноятии худро аз ҳисоби ҷавонони раҳгум зада, аз тарбияи падару модар, мактабу ҷомеа дурмонда созмон додааст ва мунтазам даст ба аъмоли ҷиноятӣ мезанад. Мамадбоқиров Мамадбоқир ислоҳшуданӣ нест ва замоне ки дар гирдаш чанд шӯрапушту авбоши мусаллаҳ қарор дошта бошанду чанд кӯдаку занеро барои дар пешаш сипар кардан пешакӣ тайёр намуда бошад, худро дар нохунак ҳокими даврон тасаввур мекунад. чунончи 29 январи соли 2022 тахминан соати 18:20 Мамадбоқиров Мамадбоқир дар ҳолати мастӣ ва дар заминаи маҳалгароӣ ба бинои раёсати маорифи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон воқеъ дар маҳаллаи Бархорух ки маҳаллаи зисти худаш мебошад, тариқи зӯроварӣ ва лату кӯби позбони муассиса ворид гашта, сардори раёсати маорифи вилоят Наврӯзов Лутфуллоро бо таҳдиди истифодаи силоҳ зери лату кӯб гирифт. муқаддасоти оилавии ӯро зери даштному тавҳин қарор дод. ҳайсияти мансубият, ҷои таваллудашро таҳқир намуда, бо зӯрӣ ӯро аз бинои раёсат ва маҳаллаи Бархорух берун кард. шаби 29 январ соати 8 бегоҳ ба ҷои хоби ман воқеъ дар қабати 4 бинои раёсати маориф ки дар Бархорух ҷойгир шудааст, саркардаи гурӯҳи муташаккили ҷиноятии маҳаллаи хорухи болои шаҳри Хорух, Мамадбоқиров Мамадбоқир дар ҳолати мастӣ зада даромада аз ман пурсид ки та куҷо мешавӣ. дар ин посух гуфтам ман тоҷикам, зодаи ноҳияи Ванҷи Бадахшонам. баъд инро шунида ӯ ба ман дарафтод ва тамоми муқаддасоти ман ба модарам, ба зану фарзандҳоям, авлодам нисбати мардуми Ванҷ даштному ҳақорат карда маро мавриди лату кӯб ва шиканҷа қарор дод. бинобар сабабе ки Мамадбоқир бо худ силоҳи оташфишон дошт, ман ба ӯ сару кор нагирифтам. маро зери шиканҷа маҷбур кард ки таб ванҷи либосота ҷамъ карда аз Хорух баромада дафн шав ва аз бино бо таҳдиди силоҳу шиканҷа берун кард. ман маҷбур аз бино ва аз маҳаллаи Хорухи боло баромада рафтам. Мамадбоқиров Мамадбоқир хуб медонист ки Наврӯзов Лутфулло дар ин бино танҳост. як зиёиест ки аз пушташ касе нест. худаш танҳост ва барои хонашери майдонғарибе чун Мамадбоқиров Мамадбоқир ҳадафи осону дастрасест. метавонад дар назди чанд ҷавона ки беақле муҷзории худро намоиш диҳад. аз таъсири мастӣ худро ончунон бохтааст ки бузургтарин суннати гузаштагонро аз ёд бурдааст ва дар маҳалли истиқомати худ болои меҳмон як муаллими танҳо, як нафар зиёие ки дур аз зану фарзанд ва наздиконаш ба таълиму тарбияи фарзандони ин диёр машғул аст, даст мебардорад. магар чунин рафтор нишонаи разилтарин ва пасттарини инсонӣ нест? куҷост хислати мардию оини ҷавонмардӣ? ман ба сокинон, зиёён, аҳли ҷамоатчигии шаҳри Хорух муроҷиат мекунам. эй сокинони шаҳри Хорух, ман ку ягон корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ё сохтори қудратӣ нестам. ман як омӯзгорам, ба тарбияи насли наврас машғулам. худ қазоват кунед ки ба мани омӯзгор аз ҷониби гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ чунин фишору таҳдид ва таъхир раво дониста мешавад. пас вой бар ҳоли он донишҷӯён, вой бар ҳоли он тоҷирону соҳибкороне ки аз ноҳияҳои Дарвозу Ванҷ ва дигар минтақаҳои кишвар ба шаҳри Хорух меоянд
با آنها چگونه رفتار میکرده باشند. من هم ساکن بدخشان هستم. به 5753 آموزگاران ولایت، زیایان، سابقه‌داران، کلانسالان و تمام ساکنان شهر خارق مراجعت کرده میگویم که کنی خیزید یک زیایی را طرفداری کنید. روید همه کسا در نزد خانه محمد باقر اعتراض کنید و او را به مقامات حفظ حقوق بسپارید. تا که همه ما بی‌طرفی میکنیم. بی‌طرفی مگر بی‌شرفی نیست؟ متاسفانه برای یک جنایتکار برمیخیزیم، اعتراض میکنیم، به میدان میاییم، اما برای من یک زیایی که زیر شکنجه و تعقیب قرار گرفتم خاموشید. چرا؟ ҳақ ба ҷониби Наврӯзов Лутфуллост. Куҷоянд онҳое ки барои боздошти ҷинояткорон ба майдон мебароянду бо кафки даҳон аз нағзи ҳуқуқи ҷинояткорон дод мезананд, менависанд, ривоят мебофанду мелофанд. кирдори навбатии ҷинояткоронаи Маҳмад Боқир собит сохт ки ҷойгоҳи илм, фарҳанг, адаб, мактабу маориф дар шаҳри Хоруқ дар кадом сатҳ қарор дорад. ин ҷойгоҳи танҳо Наврӯзов Лутфулло нест. латукӯб таҳқиру тавҳини Наврӯзов Лутфулло, латукӯб таҳқиру тавҳини зиёёни шаҳри Хоруқ ва тамоми Бадахшон аст. зиёёне ки дар баробари чанд авбош хомӯшӣ ихтиёр карданд. خلاصه کردن ممکن است که در خروق علم و فرهنگ زیایی معلم و عالم و دانشمند قدر قیمتی ندارد. اینجا به قانون شک دارند، به مقامات باوری ندارند، موقع زیایان رو دستگیری نمیکنند. برای آنها همه این یک طرف و سخن یک جنایتکار باقی ارزش دارد. برای چی اینقدر پیشروی و دستاوردها را نادیده گرفته از یک اوباش و جنایتکار طرفداری میکنه؟ کنی فرهنگ، کنی معرفت، کنی اور و ناموس. чунин ҷиноятҳо бар зидди аҳли зиё, илму адаб бори аввал нестанд. қисмати ҷабру ситами ҷинояткоронро хомӯшона таҳаммул мекунанд, қисми дигар аз Хоруқ баромада мераванд. зеро дар ин шаҳр саркардагони гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ худро соҳиби замину об медонанд. ин шаҳр маркази вилоят нест. Маҳмад Боқиров бар ин ҷинояткор худро соҳиби ин шаҳр меҳисобад. зодаи ванҷу дарвозу ишкошиму ғайраро дар Хоруқ бегона меҳисобад. онҳоро зада аз Хоруқ мебарорад. من نسبت تقدیر نویایش کشیم و مرغاب کار ندارم، لیکن وضعیت همین خیل ادامه یابد، مردم ونج درواز تحقیر و شکنجه شوند. من طرفدار آن هستم که همین دو نوعه است یا هیئت ولایت برآمده برشت یا کلاب همراه شوند. این چی کار است؟ این چی تحقیر است؟ اگر همین جنایتکار محمد باقر جزا نگیرد، مجبور میشیم که رفته در غرم یا در کلاب کار و فعالیت کنیم. من از مقامات حفظ حقوق قاطعانه خواهش می‌نمایم که نسبت عملهای جنایتکارانه محمد باقر که به شأن و شرف من و در سیمای من به شأن و شرف زیایان و آموزگاران و ساکنان ونج تأخیر نمود، چاره‌های قانونی اندیشیده شود. در عکس حال من به مقامات بالایی کشور شکایت میکنم. 31 январи соли 2022 дар асоси маҳлудҳои ҷамъоварда шуда аз ҷониби прокуратураи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон нисбати Маҳмад Боқир Карамалишоевич бо дастрасии моддаҳои 328 қисми 2 истифодаи зӯроварӣ нисбати намояндаи ҳокимият, 330 қисми 1 таҳқири намояндаи ҳокимият, 147 қисми 2 банди А вайрон намудани дахлнопазирии манзил ва 189 қисми 2 банди Б Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон барангехтани кинаю адовати маҳалгароӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, тафтиши он идома дорад. аз тарафи мақомоти тафтишот ба Маҳмад Боқир барои гузаронидани ҳаракатҳои тафтишотӣ расман даъватнома фиристода шуд. аммо номбурда аз ҳозиршавӣ саркашӣ намуда ба тафтишот ҳозир нагардид. санаи 3 январи соли 2022 ба прокуратураи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аризаи сардори раёсати маорифи вилоят Наврӯзов Лутфулло Гулоевич вобаста ба латукӯб ва мавриди таҳқир қарор гирифтанаш аз тарафи саркардаи гурӯҳи муташаккили ҷиноятии шаҳри Хоруқ Маҳмад Боқир Карамалишоевич ворид гардид. сандиши аризаи мазкур муқаррар намуд ки санаи 29 январи соли ҷорӣ соати 17:00 Маҳмад Боқир бо ду нафар ҳаммаслаконаш дар ҳолати мастӣ бе ягон асосу далел ба бинои раёсати маорифи вилоят даромада Наврӯзов Лутфуллоро ҷустуҷӯ намуда, номбурдаро пайдо накарда, бо истифодаи зӯроварӣ ва таҳқир ба мухофизи бино Мираллоев Шакар сокини маҳаллаи Хоруқи болои шаҳри Хоруқ ҳамла намуда, ӯро аз пой меафтонад. сипас Маҳмад Боқир Мираллоев Шакарро даштномаи қабеҳ намуда аз бино баромада меравад. ҳодисаи мазкур бо сабти камераҳои мушоҳидавӣ исбот мегардад. Маҳмад Боқир ба ин амали нангини худ қаноат накарда, соати 18:17 худи ҳамон рӯз маротиба дуюм
дар ҳолати матхишӣ бо мақсади лату куби сардори раёсати маориф Наврӯзов Лутфулло ба ошонаи чоруми бинои раёсат баромада, номбурдаро аз утоқи хобаш берун бароварда, мавриди лату куби шадид ва таҳқир қарор дод. пас аз ин Маҳмадбоқиров Маҳмадбоқир ба таври зурӣ хилофи иродаи Наврӯзов Лутфулло вориди утоқи хобаш шуда, дар дохили он ӯро боз шиканҷа дода, бо таҳдиди куштан бо истифода аз силоҳи оташфишон маҷбур месозад, ки шаҳри Хорогро тарк намояд. ҳолати мазкур низ бо сабти камераҳои мушоҳидавӣ исбот мегардад. аз натиҷаи сандиши аризаи Наврӯзов Лутфулло ва далелҳои раднашаванда 31 январи соли 2022 нисбати Маҳмадбоқиров Маҳмадбоқир Карамалишоевич бо моддаҳои 328 қисми 2 истифодаи зӯроварӣ нисбати намояндаи ҳокимият, 330 қисми 1 таҳқири намояндаи ҳокимият, 147 қисми 2 вайрон намудани дахлнопазирии манзил бо истифодаи зӯроварӣ ва 189 қисми 2 кодекси ҷиноятӣ барангехтани кинояи адовати маҳалгароӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтиши пешакии он идома дорад. Прокуратураи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба Маҳмадбоқиров Маҳмадбоқир барои пурсиш вобаста ба ҳодисаи мазкур расман даъватнома фиристонид, аммо номбурда аз даъват саркашӣ намуда ба мақомоти тафтишот ҳозир нагардид. қазияи мазкур бори дигар собит месозад, ки бояд ҳарчи зудтар ба поймолсозии қонуният, бетартибиҳо ва худсарии саркардагони гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ дар шаҳри Хорух хотима дода шавад. танҳо волояти қонун метавонад кафили вазъи ороми шаҳри Хорух, рафъи мушкилиҳо ва суботу осудагии сокинони ин шаҳр гардад.